Дуруд ва ба барномаи хабарӣ ва таҳлилии Ахбори Озодӣ хуш омадед. Тоҳири Сафар ҳастам ва то 15 дақиқаи дигар ҳамроҳи шумо. Имрӯз чоршанбе 7 август аст ва нахуст унвони чанде аз гузоришҳои барнома. Дар Ишкошим сел нисфе аз хонаҳои мардум як деҳаро бурд ва роҳу киштзорҳояшонро вайрону валангор кард. Мақомот гуфтанд, мардумро танҳо намегузоранд. Бонки Миллии Тоҷикистон мегӯяд, бозгардонидани аманоти муштариёни бонкҳои муфлисшуда идома дорад ва мушкил бояд ҳал шавад. Дар доираи 400 миллион бақияи пасандозҳояшон кам шуда истода. Дар Кӯлоб соҳибхонаи шуҷоъ худаш дуздро дастгир карда ба дасти милиса супурдааст. Ба то наве соқати харида рафтам, баъд худам қапидам, додам шуд. Дар яке аз деҳаҳои дурдасти вилояти Бадахшон, ки сел хонаҳои мардум ва роҳу киштзорҳояшонро вайрон кард, рафъи паёмадҳои фалокат идома дорад. Сел 3 рӯз пеш нисфе аз деҳаи Зугванди ноҳияи Ишкошимро шуст ва ҳоло мақомот ваъда доданд, ки дар ин рӯзҳои сахт мардумро танҳо намегузоранд. Ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа мегӯяд, айни замон хатари такрори фалокат вуҷуд дорад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон мегӯяд, 45 хонаводаи аз сел зарардида дар деҳаи Зугванди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро ба маконҳои амн интиқол доданд. Рӯзи 4 август дар пайи гарм шудани ҳаво оби руди кӯҳӣ дар ин деҳа баланд рафта маҷрояш селро ба вуҷуд овард. Дар натиҷа даҳҳо манзили сокинон 4 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта ва 8 гектар замини кишти картошка зери об монд. Талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. Дафтари матбуоти ҳукумати вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 6 август дар Фейсбук навишт, раиси вилоят Алишер Мирзонабод ва як комиссия дар ҷои ҳодиса қарор доранд. Ҳамчунин дирӯз Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, дар ин замина бо раиси вилоят телефонӣ суҳбат карда тақозо намудааст, ки осебдидагон дар ин рӯзҳо бо хӯрока ва маводи ниёзи аввали рӯзгор таъмин карда шаванд. Зарари расида аз ин офати табиӣ ҳисоб карда мешавад. Дар айни замон мақомоти вилоят дастур гирифтанд, ки барои мардуми бехона монда дар ҷои бехатар манзилҳои нав бунёд карда шаванд. Дар деҳаи Зугванди ноҳияи Ишкошим, ки сел ба он осеб расонд, қариб 1000 нафар зиндагӣ мекунанд. Ин рӯсто яке аз деҳаҳои дурдасти вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон маҳсуб мешавад. Тибқи иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, офатҳои табиӣ дар 6 моҳи аввали соли 2024 барои Тоҷикистон қариб 131 миллион сомонӣ зарар расондаанд. Дар ҳамин ҳол Маркази обу ҳавошиносӣ ҳушдор медиҳад, ки ҳафтаи равон бар асари болоравии ҳарорати ҳаво ва об шудани пиряхҳо дар баъзе навоҳии тобеи ҷумҳурӣ, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва Суғд хатари омадани сел боқӣ мемонад. Бонки Миллии Тоҷикистон имрӯз гуфт, бозгардонидани пули муштариёни бонкҳои варшикаста идома дорад ва мардуме, ки дар ин бонкҳо амонат доштанд, ҳаққи худро ба тадриҷ мегиранд. Ҷанҷол сари бонкҳои варшикаста дар гузашта то ба ҳадде авҷ гирифт, ки баъзе аз мизоҷон ҳатто худкушӣ карданд. Барот Юсуфӣ гузориш медиҳад. Солиҳамо Самадова, сокини 76-солаи Душанбе, 8 сол боз барои гирифтани пасандозаш аз Тоҷпромбонк, яке аз бонкҳои муфлисшудаи Тоҷикистон, сарсону саргардон аст. Ӯ ба умеди ба даст овардани фоида ҳавлии падарӣ ва дигар дороиҳояшро фурӯхта бештар аз 300 ҳазор долларро дар ин бонк амонат гузошт. Пас аз муфлис шудани бонк як хонаро бар ивази як қисме аз пулҳояш ба ӯ доданд. Дар ин байн Самадова барои табобат муддате сафари Русия кард. Вақте баргашт, фаҳмид, ки хонаро нафари дигаре ба қавли ӯ ғайриқонунӣ соҳиб шудааст. Вай мегӯяд, мисли ӯ фиребхӯрдаҳо даҳо нафаранд. Аз ҳамин ҳисоби ман агар ҳами 400, 300, 200, 100 ҳамин ки дода бошанд, агар ҳар моҳ ё ки чиз дар 8 сол намедонам. Як вақт гуфтанд, ки ҳисоб кардан, гуфтанд, ки қариб 100 ҳазори вай тоҷикӣ гирифтен. Ӯ ҳамаша ба тоҷикӣ тарҷума карданд, тоҷикӣ қати ҳисоб карда монданд. Ҳамун ҳисоб аки рост буд, дурӯғ буд, ҳар чи ки буд. 100 ҳазор гирифта бошем. 100 ҳазор шояд гирифта бошем, шояд ки ҳамин қадар гирифта бошем. Баҳси Самадова бар сари манзил бар ивази як қисми пулҳои аз бонк гирифтааш идома дорад. Ин хонум ягона амонатгузори бонкҳои муфлисшудаи Тоҷикистон нест, ки солҳо боз саргардонанд. Нигаронии муштариёни бонкҳои муфлисшудаи Тоҷпромбонк, Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк дар ҳолест, ки раиси Бонки миллии Тоҷикистон аз бозпасгардонии бахше аз қарзҳои ин бонкҳо ба муштариён суҳбат кард. Пасандоздорони Тоҷиксодиротбанк ба 212 миллион сомонӣ кам шудааст. Дар аз Агробанк низ қариб ки 195 дар доираи 200 миллион, яъне ки 200 миллион аз Тоҷиксодиротбанк кам шуда бошад, 200 миллион аз Агробанк кам шуда бошад, дар маҷмӯъ аз ду банк дар доираи 400 миллион бақияи пасандозҳояшон кам шуда истодаанд. Тоҷпромбонк ҳам бақияш дар доираи қариб 30 миллион мондагӣ дар ин самт ҳам корбарӣ рафта истодааст аз ҷониби мудири махсуси Тоҷпромбонк. Мушкили бозпасгардонии пули амонатгузорон дар соли 2016 доғ шуд. Дар он замон Тоҷпромбонку Фононбонк ва Тоҷиксодиротбонку Агроинвестбонк ба мушкили пардохтпазирӣ дучор ва дертар муфлис эълон шуданд. Дар гузашта масъулони бархе бонкҳои муфлисшуда мегуфтанд, сабаби пурра пардохт нашудани қарзи амонатгузорон дар он аст, ки теъдоди дигар аз муштариён аз бонк қарз гирифта қарзҳоро бар намегардонанд. Як нигаронии аслии амонатгузорон ин аст, ки раванди ба фурӯш гузоштани дороиҳои бонкҳо сусту ношаффоф буда, талошҳои ҷиддӣ барои бозпасгардонии маблағи онҳо сурат намегирад. Онҳо мегӯянд, нисбаташон беадолатии бузурге иттифоқ афтодааст. Зарифӣ гузориш медод. Камала Ҳаррис номзад ба мақоми раиси ҷумҳури Амрико пас аз ҳадсу гумониҳои зиёде шарикаш дар интихоботи ояндаи президенти Иёлоти Муттаҳидаро муаррифӣ кард ва Каюмарсиятҳо дар ин бора гузориш медиҳад. Камала Ҳаррис номзад ба мақоми раиси ҷумҳури Амрико аз ҳизби Демократ Тим Валс, волӣ ё губернатори ایالت مینесота را به حیث معاون خود در انتخابات پرزیدنتی ماه نوامبر معرفی کرد. در یک گرد همایی پرشور در روز 6 آگوست در ایالت پنسیلوانیا او گفت که تیم والز که در گذشته افسر مربی فوتبال و معلم بود آماده آن است که روز به حیث معاون پرزیدنت خدمت کند. این سیاستمدار 60 ساله و نچندان شناخته در امریکا 12 سال وکیل مردمی در مجلس نمایندگان بود و از سال 2018 تا کنون ایالت مینесота را رهبری میکند. تیم والز یکی از آنهایی است که در عملی کردن سیاست‌های حزب دموکرات به مثل حمایت از حق زنان برای اسقاط حمل، کمک به خانواده‌ها و موضع‌گیری قاطع برای حفظ محیط زیست و تغییریابی اقلیم نقش فعال دارد. والز در ایالت نبراسکا به دنیا آمده در دهه بزرگ شده است. کامالا هریس دادستان سابق کالیفرنیا میگوید اگرچه او و والز در گوشه‌های گوناگون امریکا به دنیا آمدند، ارزش‌های یگانه دارند و به این باور هستند که باید دست انسانها را بگیرند، نه اینکه به زمین بزنند. اکنون در انتخابات ریاست جمهوری امریکا که روز 5 نوامبر صورت میگیرد، کامالا هریس و تیم والز با نامزد حزب جمهوری خواه دونالد ترامپ، رئیس جمهوری سابق امریکا و معاون انتخابی او جیمز دیوید وانس رقابت میکنند. برمیگردیم به تاجیکستان. در شهر کولاب تا کنون بحث سر یک پرونده دزدی ادامه دارد. صاحب خانه که دزدی نابالغ را خودش بازداشت کرده است میگوید او تنها نبود، زیرا کسی که خانه را غارت کرده است نمیتوانست خودش قفل بزرگی را بشکند. محمود جان رحمتزاده از کولاب گزارش میدهد. پای پای دزدی تا حال از خانه لطیفه تقویه پاک نشده است. این حادثه 20 ایول در محله آریانوی شهر کلاب رخ داده است. دزد خانه را به آدم یافت و روزانه وارد آن شد. اما دیری نگذشته صاحب خانه آمده است و شاهد صحنه دزدی گشته است. من وقتی کار آمدم دروازه قلف قطبه دیدم که قلفش نیست. بعد خواهرچم زنگ زدم گفتم شما این دادران؟ گفت که نه. بعد خالم زنگ زدم، خالم هم زنگ زدم گفت که نیستم من. بعد بچه خالم هم زنگ زدم گفت من نیستم. گفت گفتم خیر که شما نباشین خانه ده دزد در آمده. تا رسیدن مردان خانه شهنازه شاهد گشت و گذار دزد در خانه بوده است. بعد داد و فریاد شهنازه دزد گریخته در خانه شهرداری کلاب پناه میبرد. اما شهنازه دزد را از پنهانگاهش که گرمخانه شهردار بوده است بیرون میآورد. جاغز کدامم که درن دره با قلف کردن. در قلف کردن که بچه خالم رسید. پرید به سر دیوال دروازه را اله کرد. دروازه را اله کرد که من درآمم عقبش. درآمم ما به زینه 14 قطی رفتم، بچه خالم زبار قطی. با این تا 90 قطی پریده رفتم. Баъд худам қапидам додамшон. То расидани пулис Шаҳноза ва чанд нафари дигар ӯро пурсуҷӯ кардаанд. Дар наворҳо дӯст корҳои худро нақл мекунад. Қоил мешавад, ки на танҳо ба ин хона даромадааст. Мегӯяд, ҳамроҳаш хоҳиш мекунад, ки саги хонаи шаҳрдорро нигоҳ кунад, ӯ барояд. Хонаводаи дуздидашуда мегӯянд, ки онҳо мутмаинанд, ки ӯ танҳо набуд. 63 да даромада, ман мактаб президентӣ да ина рафта, ма пол мешум, рӯз ма гузарондестам. Ӯ ёшане нахо ки ҳам хеле кунанд, имрӯз и хонара бидизданд, пага ӯ хонара бидизданд. Тамоми хонаи Латифамо Тағоеваро ин гуна тагурӯ карда, пулу тилловориро бо худ бурдаанд. Зарар қариб 15 ҳазор сомониро ташкил додааст. Милисаи Кӯлоб эълон кард, ки онҳо як духтари ноболиғро боздошт кардаанд. Аммо хонаводаи ҷабрдида мегӯяд, ки бояд шарикони дузд низ боздошт шаванд, то ба дигарон дарси ибрат шавад ва аз дуздӣ даст кашанд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон мактабу синфхонаҳои нимавайрон ва хатарнок ва бетаваҷҷӯҳи мақомот ба онҳо падару модаронро водор кардааст, ки худашон ҷои таҳсили фарзандонашонро таъмиру бозсозӣ кунанд. Масъулони маорифу илм ҳам ин гуфтаро инкор намекунанд, агарчи таъмир ва навсозии мактабҳо кори худи онҳост. Хабарнигори мо дар Суғд Фарзон Муҳаммадӣ гузориш дорад. Бинокорони як мактаб дар деҳаи Дархони ноҳияи Деваштич азм доранд, ки то оғози соли нави хониш сохтмони синфхонаҳои иловагиро ба поён расонанд, зеро шумори мактаббачаҳо дар ҳоли афзоиш ва ҷой барои онҳо нокофӣ аст. Харҷи сохтмон аз ҳисоби мардуми маҳал ва бо ҳашари сокинони он ҷараён дорад. Ба ин ҳашар тамоми мардуми деҳаи Дархон, коллективи омӯзгорон, раисони хоҷагӣ равона карда шудаанд. Нақша ҳаст ин дар соли хониши оғози 2024-25 агар ино сохта ба истифода диҳем, соли оянда 2026-27 бо нақша ҳаст, ки давомаша диҳем бай кунем. Ин мактаб дар замони шӯравӣ сохта шуда ва ҳамаи бинояш як ошёна аст. Дар натиҷаи ташхиси меъморон барои сохтмони синфхонаҳои иловагӣ дар болои он мақомоти маҳаллӣ иҷоза додааст. Ҳоло дар ин ҷо 800 нафар таҳсил мекунанд. Ҳамчунин мактаб то ҳоло бинои варзишгоҳ ҳам надоштааст ва дар фасли зимистон мактаббачагон дар синфхонаҳо дарси тарбияи ҷисмониро мегузарондаанд. Асосан саҳми муҳоҷирои ҳамун деҳае, ки худошон талаб карданд, ки мо дар деҳа аввал якум навбат толори варзишӣ барои ҷавонони ҳамун диёр сохтмонро мекунем. Танҳо ин мактаби деҳаи Дархони ноҳияи Деваштич нест, ки аз ҳисоби пули мардум сохта мешавад. Дар соли 2024 беш аз 40 муассисаи таълимии шаҳру навоҳии вилояти Суғд аз ҳисоби сокинону волидон таъмиру аз навсозӣ мешавад ва чандин соҳибкори маҳаллӣ барои таъмини дарсхонӣ азм карданд, ки дар минтақаашон бинои муассисаи таълимӣ бунёд кунанд. Инам боиси хурсандӣ мебошад, ки 2 соли охир ҳамин масъала бисёр ҳам шаҳрвандони мо сахт аҳамият доданд. Ҳатто аз ноҳияи Ашт 2 нафар омӯзгор зан маблағи ҳаҷи худашона барои ҳамин таъмири ҷории мактаб, барои бино кардани синфхонаи иловагӣ бахшиданд. Сохтмону навсозии чанд мактаби дигар ҳам аз ҳисоби ҳукуматҳои маҳаллӣ ва созмонҳои байналмилалӣ ҷараён дорад, вале назар ба ташаббуси сокинон ба маротиб камтар аст. Ин дар ҳолест, ки таъминоти аҳолӣ бо омӯзиш аз вазифаи аввалиндараҷаи ҳукумату давлат ҳисобида мешавад ва масъулони Вазорати маорифу илм мегӯянд, ки бо даст додани имконияти маблағи буҷа сол ба сол ин мушкил ҳал мешавад. Бо ин вуҷуд дар вилояти Суғд беш аз 100 муассисаи таълимӣ ниёз ба таъмиру аз навсозӣ дорад ва дар чандин мактаб толибилмон дарсе баст мехонанд. Зоҳиран ин вазъ сокинонро маҷбур кардааст, ки пайи бунёди таълимгоҳҳо гарданд, то фарзандонашон аз касби илм қафо намонанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Деваштич. Ахбори Озодӣ ба поён расид. Сипосгузорем, ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед. Барои хондани хабару дидани гузоришҳои видеоӣ бештар сари бизанед ба вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Инстаграм, Икс ва Тиктоку Одноклассники. То дидор дар барномаҳои дигар.